ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар накунед, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. яъне ки дидесен ки дар ин тароза дар кило мекашем ва баъдан дар кам аз боршон мекунем. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле? ҳамин як ҳафта ҷамъ мекунем, роҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат бошед. Рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат, дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза квартираи фурӯшӣ ҳаст ки қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, рӯпарӯи Адел гуфтаги бардоро. 3 дар хонаи калон дорад, ана доми 4 этажай ва хонаи худаш қарор дорад дар якум этаж. дӯстони азиз, нархи хонара 400 000 сомон мегӯяд ки боз гуфтагие ки савдои хуба мешавад бардоро. марҳамат, хонара бо диққат тамошо кунед ва дар наздикии хона мактаб, магазин, балниса, садик, бозор яъне ки ҳастай. дӯстони азиз, соҳиби хона гуфтагие ки яъне ки квартира дар райони, яъне ки дар ҳамин сентри Файзобод мебошад. нархи 400 000 сомонӣ. бо диққат тамошо кунед, яъне ки баня ва кӯхони ҳамаи чӣ қоидавия. нархша 400 000 сомон мегӯяд. марҳамат, рақамҳо барои томо 100 00 64 71 номери ватсап дорад бардоро. тариқи ватсап муроҷиат намоед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар Федератсияи Россия, город Волоколамский гуфтаги, яъне ки Московская област, под Москва. дӯстони азиз, масоҳати заминаш 12 сотиқ замине дар хона дорад. калидори калон дорад гуфтаги, баня, кӯхони зали калон дорад. боз ана нарша 2 миллион рубле мега. марҳамат, номер рақамҳои соҳиби хона дӯстони азиз +7 қади 901 576 74 46 қади. марҳамат, касоне ки аз Федератсияи Россия, яъне ки аз Московская област хонаха боша бордор, нашоди обсвязиш гуфтаги ки мушкилӣ надорад. марҳамат, тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат намоед. салому алайкум бародарон. ва дӯстони азиз, сеюмин эълони мо дар навори имрӯза, яъне ки замини фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғ, яъне ки тарафи Навбунёд гуфтаги бардоро.
масоҳати заминаш 6 сотиқ заминаи 3 хонара фундаменташ рехтаги нархи замина бордоро 47 000 сомон меояд. боз муомилади хуб ҳам дорад бордоро. нашоди документош созам гуфтагиай марҳамат рақамҳо барои тамос +739 номери ватсап дорад ва дутан номери дастӣ дорад бордоро. занг бизанед аз номи сомонаи мо салом расонед. дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшиамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол гуфтага, яъне ки ҷамоати Карими Исмоил бордоро. салом алайкум гуфтага, хонахар, яъне ки хона бо нархи дастрас, бо ду ҳавояш тоза. дӯстони азиз, 4 дар хона, таъмираш беҳтарин, 6 сотиқ замин, нақша дӯстони азиз 360 000 сомонӣ мега, деҳаи Истиқлол. марҳамат бордорини азиз, шитобед дер намонед, хонахари аниқ занг бизанед, суҳбат мекунем. сабаби фурӯхтан оилавӣ ба Федератсияи Россия равона ҳастем гуфтага соҳиби хона бордоро. рақамҳои ватсапаш мондагия марҳамат 903 53 13 14 хаде занг бизанед. дӯстони азиз, аз номи сомонаи мо салом расонед. ва дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки ноҳияи Кушониён гуфтагиай, дар Сами Совхоз қарор дорад. 4 дар хона ҳай бордоро, 4 сотиқ замина, нархи хонара 280 000 сомон мега. марҳамат хонахарҳо, касоне ки дӯстони азиз аз шаҳри Бохта хона гуфтагӣ биден, ина марҳамат 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза ҳам часпондагӣ ҳастай. рақамҳои соҳиби хона мондагия марҳамат занг бизанед ва аз номи сомонаи мо салом расонед. дӯстони азиз, марҳамат касоне ки хона ё ки мошин замин доштагӣ боша барои реклама кардан, дар ватсап мо роҳӣ кунед, иншоалло ки реклама кардан хонаҳои шуморо фурӯхта медем. раҳмат калом барои дастгирии беҳтаринтон. ҳатман лайкора бизанед ва дар канал подписатсия кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба шашумин хонаи фурӯшиамон. ана хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чойникӯдӣ гуфтаги бордоро. ана 3 дар хонаҳай 2 сотиқ замина, дастарошни фурӯшиай бо нархи арзон 160 000 сомон мега. ана яъне ки свет ҳам мушкилӣ надорад, нашоди обуш ҳечи гуфтагӣ нест. дӯстони азиз, нақша гуфтем 160. марҳамат рақамҳо барои тамос 907 67 96 70. занг бизанед дӯстони азиз, маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, яъне ки аз куҷо ки хона дар кор бошад, ҳатман дар комментария бинависен ё ин ки дар комментария насим теҷе ба пеш бинависен. раҳмат калом барои дастгирии беҳтаринтон. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе, яъне ки хонахар бошед, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Дарё Обод. хона бордоро 4 дар хона бо хишти пухта бардоштаги, хона коробка мебошад. 3 сотиқ замин, яъне ки дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. 4 тарафи хона бо симинблок маҳкам кардаги, яъне ки забор дорад. нархи хонара 290 000 сомон мега, ки боз гуфтагиай савдои хубам мешавад. дар рақамҳои 401 11 12 11 ватсап дорад. тариқи ватсап муроҷиат намоед. дӯстони азиз, 8 эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб гуфтагия, ки пеши дарвозаи Кӯлоб да мебошад. 3 дар хонаи дӯстони азиз, ана 6 сотиқ заминай, заминаш 6 сотиқ заминай, марҳамат аз шаҳри Кӯлоб, яъне ки хонаи арзон бо нархи 170 000 сомонӣ. кухни баня ҳам дорад, дарахтҳои мевадиҳанда дорад, нақша 170 мега, боз кам тараки дигарам савдо дорад. рақамҳои соҳиби хона 84 84 охираш. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед.
با دوستانی عزیز این آخرین خانه فروشی من است که قرار دارد در شهر دوشنبه ناحیه رودکی. خانه عبارت از 3 حجره و بانیه حالت خانه دارد. آشخانه هم دارد. زمینش 3 سوتیقه در ناحیه رودکی کنچکای تنگینوی 45 گفتگی بادر. خب 3 سوتیق زمین سمنت دارد گفتگی وریانت هم هست علیش با 2 خانگاه کوارتیره در شهر. سوراغ در لینسکی رایون гагарин каничкаи 45 маршрутка ба даруни шаҳр меравад. Документош ҳамаш 100% гуфтаги нақша 300 000 сомонӣ мега. Ина марҳамат бардоро боз нагӯ ки насимтиҷа хонаи арзона дар каналаш реклама намекунад. номери WhatsApp мондаги марҳамат тариқи номери WhatsAppшон муроҷиат намоед. ва дӯстони азиз дар ҳама ҷо навори мо ба охир расид. касоне ки лайкҳо задагӣ набошанд ҳатман ятаи лайкҳоро бизанед, дар канал подписа загинед. худованд меҳрибон нигаҳбон бошад. сарбаланду хонаобод бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда.